салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Точикистон бурда мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом тамошобинони муҳтарам, чӣ тавре ки мо шумо медонем вабои дунёро ба ташвиш овардааст ва дар ҳар гӯшаву канори дунё одамон гирифтори ин беморианд. Шукр мекунем ки дар ватани мо ин намуди беморӣ ба қайд гирифта нашудааст ва ҳама чораҳоро барои пешгирӣ кардан андешидаанд. Танҳо мо бояд ба тааллуқа нафтему ба ҳар хел овозаҳои дурӯғ бовар накунем. Сараввал барои ба ҳар хел беморӣ гирифтор нашудан инсон бояд саломатии худро нигаҳ дорад, яъне иммунитети баланд дошта бошад. Дар интернет баъзе овозаву наворҳое баромаданд ки аз шароити безеби карантин сухан мегуфтанд. ҳолон ки то қадри имкон шароити хуб баҳри нафарон ки аз дигар давлатҳо меоянд фароҳам кардаанд. айни ҳол тахмина Раҷабова низ дар карантин қарор дорад ва аз шароити дар он ҷо буда хабар додааст. Биёед пеш аз навори тахмина наворҳоеро бубинем ки дар дигар давлатҳо нафароне ки ба қоидаҳои карантин риоя намекунанд бо онҳо чӣ гуна рафтор мекунанд. барои пешгирӣ кардан ва ин ваборо роҳ надодан бояд ба тааллуқа нафтода мо ба қоидаҳо риоя кунем. ҳамин тавр метавонем ки худ аҳли оила ва ҷомеаро нигоҳ дорем. биёед навори тахмина Раҷабоваро ки айни ҳол дар карантин қарор дорад бубинем. дӯстони гиромӣ, ба ҳамаи шумо салом. ҳамаи шумо медонед ки ман дар хоҷоби гарм ҳастам, дар зонаи карантин ва ба директи ман беҳад бисёр савол омада истодааст ки таъмина илтимос гап занед, ҳақиқати кор чӣ хел аст, шарту шароит чӣ хел ҳаст, бо ҳамаи чизое ки ба шумо лозим асту муҳим аст шуморо таъмин месозанд, хурду хӯрокатон чӣ хел ҳаст, об доред ё на. ҳозир ман саволҳоро пеши рӯм оварда истодам, яъне муомила чӣ хел ҳаст. ва ман куна он қадар блогер ҳастаму ин хел корҳоя нағз намебинаму, лекин дар ҳолате ки лозим аст ман фикр мекунам ки саҳми худа гузоштан дар кор. ва ба ҳамаи он нафароне ки ба ман савол доданд мана ҷавоб медиҳам. ҳозир ман видеоро аз утоқие ки дар аминҷа худам зиндагӣ карда истодам, мана ба шумо нишон медиҳам. мана ин ҷои хоби мо аст, мана ҳамаи ҷо тоза озода. ҳар як утоқ ва наву туалети худашро дорад, тоза аст, оби гарм, оби хунук. ҳозир истед ман ба шумо нишон медиҳам, чунки хоҳиш карда будем нишон те гуфта. мана ин ванав туалеташ аст, тоза аст. хоб оби гарм, оби хунук дорад. мана ҳозир аллакай намози шом аз берун мана ин хел манзара аст, манзараи хеле дидани боб. боз чӣ савол додед? масъалаи хурду хӯрок. дар як рӯз 3 вақт хӯрок аст: завтрак, обед, ужин. ва духтурон дар як рӯз то 3-4 маротиба моро хабар мегиранд, аз аҳволи мо бохабар мешаванд, бо тепловизор таспои моро месанҷанд. ва боз савол додед ки ягон нафарро иҷозат медиҳанд ки назди мо дарояд ё ин ки хабаргирӣ биёяд. шароит ҳамин хел ҳаст ки хонавода метавонад харид кунад ва ё ин ки чизое ки ба мо лозим аст ба мо биёранд. духтурон онро ба мо дастрас мекунанд. аммо хонангиёро, яъне ки ҳар касе ки меояд хабаргирӣ, иҷозат намедиҳанд ки назди мо дароянд. ҳатто худи ҳамин бино иҷозат наметиҳанд ки дароянд. харидорро иҷозат медиҳанд, ба ҳар як нафаре ки чизе ки оварданд мерасонанд, аммо ягон нафарро бино даромадан намемонанд. ва ин ҳам дуруст аст, ба хотире ки муҳофизаташон мекунанд ва моро ҳам. ҳозираш ба ягон кас тасби баланд надорад, 100 000 бор шукр. ва боз савол додед ки ягон нафар мариз пайдо шудааст ё не бо ҳамин касали коронавирус. ва гуфтан мехоҳам ки худо ба шукр ҳоли ягон нафар бо диагнози коронавирус
пайдо нашудааст, яъне ки ҳамаи он нафароне ки мо якҷо омадем ва баъди мо боз як раиси дигар буд, ҳозираш ба ҳама нағз аст, таспи ҳама як хел ҳаст ва шояд ягон нафар фикр кунад ки дурӯғ мегӯм, лекин дар ин бино ҳамроҳи ман бо 300 чанд нафари дигар ҳаст ва медонам ки ин видеои маро мебинанд ва боз метавонанд ки гӯянд ҳақиқати кора ки оё ҳамин хел ҳаст ё не. То он ҷое ки ман дарак дорам, ягон нафар касал пайдо нашудааст ва илоҳӣ нашавад. Ҳамаи мо худамонро хеле хуб ҳис мекунем ва ягона чизе ки барои мо нороҳат аст, барои ҳамаи нафароне ки мо омадем, як хел оилаҳо бо чанд нафар кӯдак, як хел одамо сину солашон то ба ҷое, ягона чизе ки барои мо нороҳат аст ки мо дар хонаи худ нестем, дар оилаи худ нестем. ҳар як банда одат кардагиаст ба ҷои зисти худаш, бо шароити зиндагии худаш. албатта ки дил мехоҳад ки дар хонаи худ бошӣ, дар ҷогаи худ хоб кунӣ, лекин умедворам ки дигаронам ба мисли ман мефаҳманд ки ҳар ҳамин ҳодисае ки ҳозир ҳаст, яъне дар ҷое ки ҳозир мо ҳузур дорему зиндагӣ карда истодаем, ин на танҳо ба фоидаи мо аст, албатта пеш аз ҳама ба фоидаи оилаҳои мо, хонаводаҳои мо аст ки онҳо касал нашаванд. ва ба ҳамаи мо сабр, тоқат. ман и бародарам бо мехоҳам сухан кунам, марҳамат гап занед. ман нисбати ҳам бачаҳои Россия гуфтанем ки бародароне ки дар муҳоҷиратан ҳақиқати ма будан, ҳамроҳи ма будан, рости гап хай бисёр ҳар гап ба мо расида буд ки гуфта буданд ки карантина мебаранд, маҳкам мекунанд, ихела шароит неста. шахсан кадоми бачаҳои Россия да шахсан биёен, ягон грамм натарсен, алахонаш 100% раҳмат ба ҷаноби олӣ و دستگیریش ای برای فایده دولت خود مونه. 14 روز سالها میستیم اون کمبودی نیست. 14 روز چه میستی میره در 126 دولت روی دنیا پشتی شگانه خودم توجیکستان بوده، همین چیز نیست. هزاران مرتبه شگر برای این قدر این فایده ما مگه مثال گفتن همیشه خدای شما تا یک نفر مثال یک کس میره اویله خطام خنام خپان میشه این برای خودمون این فایده خون شخصا ما راضی رحمت و جناب عالی برای دستگیریش برای همون یگان کمودینش هم ساده سلامت باشی رحمت اکا. خیر دوستان، با شما و اهل اویلتان سرول سلامتی رو آرزومندیم و هر مشکلی که امروز اومده باشد خدا خواهد پسی سر میگردد. خیر دوستان، خداوند نگهبان هر یک تا شما تا برنامه آینده. салом алейкум бародаро, бо ма медонам нороҳатон кардам, не ки ҳеҷ боке надора. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медорем регистратсия мекунем бонус то 1400 рубл. и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. зинда бошем.